500 сомонӣ. Ҳалол тозед палвоно, хушрӯ. Сари даст. Тозед. Майдон ба аз номи набери аке Гулмаҳмад Шоҳҷаҳон писари Фаррух 500 сомонӣ. Кани Фаррух ту аке Гулмаҳмад кани шумо? Тозед палвоно. Ҳунаратонро нишон диҳед. Он 500 сомонӣ. Бо ҳамон бача худаш гирифт. Ноҳияи Шаҳристон аз деҳаи Қайирма 500 сомонӣ ворид шуд. Фаррух мана болои 500 сомон ба сади дига добавка кард. Ҷамъ 600 сомонӣ шуд аз номи Шоҳҷаҳон. 600 сомонӣ майдон ба. Ҳунаратонро нишон диҳед, пула гиред палвоно. Асп аспи Умидҷон аз номи Чӯмоқ солиме ки 500 сомӣ буд, ини Фаррухи писараш Шоҳҷаҳон Имом Паҳлавон аз деҳаи Фароб. Ҳамин ҷои истиқомати ҳамин ман нағз нафаҳмидам, куҷо эълон кунам намедонам. Куҷо Имомҷон шумо? Фароб? Шуд тамом. Ҳозира солиме ки 500 сомон аз номи 600 сомон аз номи Шоҳҷаҳон писари набери аке Гулмаҳмад писари Фаррух буд. Имом Паҳлавон аз деҳаи Фароб, асп аспи номи Чӯмоқ Умидҷон. Ҳозире бурда замин ба хушрӯ кира партед. Палвоно боло вайба надаред, бурни гандумба. Ҳозира солиме ки мешад майдонба 200 сомонӣ партед заминба. Ҳоли бо Фаррух ҳоле ҳаст. Майдон ба 400 сомонӣ аз номи писарои акои Саъди Камазист. Тозед палвоно. Асп ки мана Исмат Паҳлавон майдон ба ҳунарнамоӣ мекунанд. 400 сомонӣ. Агар мана асп якка шавад 500 сомонӣ мешавад. Ош шавад Исмат Паҳлавон якка кира. Надор бекор, надор, надор. Надор бекор мекунам боз. Эй кала сафед. Эма худатро эҳтиром кун. Парто Исмат. Эма инҷа биё. Хайрон мешавам, хато ҳамино гап. Исмат Паҳлавон, подожди. Инҷа биё. Э палвон. Бо Фахр. Палвон. Ҳамин. Эма, эма, диққат. Ман аз сари бозӣ гуфтагам палвон, шумо мана фаҳмидедми? Ман гуфтам ки аз 50 метр раҳ наметиҳам. Хуш нашавед. Шумо дар 10 метр омада хуш шавед. Худтонро эҳтиром кунед. Майлаш. Ҳамин боза ёд гиред ки ҳамин тарзи бозӣ шавад. Исмат Паҳлавон аспи ки? Аспи ки ҳозир мана Исмат Паҳлавон оваранд, асп асп аз деҳаи Ёрӣ, аспи бобои Мирзои Раис Қамбаров. Мана, мана 400 сомони писарои акои Саъдия ҳамин Исмат Паҳлавон гирифтанд. Бо Фахр. Исмат Паҳлавон асп аспи бобои Мирзои Раис Қамбаров, ҳама мешиносад. Муборак шавад. Бо номи Ариол будааст, тахаллусаш Ариол. Ки қуш омад асп бо номи Тойота аспи Беҳрӯзҷон аз деҳаи Урметан. Беҳрӯз Абдуллоев. Беҳрӯзи Тойота, Беҳрӯзи Ханҷарани. Ҳозира солими ки рафта замин ба меғалтад аз номи Авҷиддин нибири бои Асад. Номаш Наҷмиддин будааст, як гов мешавад. Бо добавка дорад. Палвоно асп аспи худатона сор шавед. Э Фарҳод. Алишер, Алишер. Даст ба натитон. Аз номи Авҷиддин як гов мешавад, болошма бо добавка дорад. Бозӣ бисёр бояд шурӯъ шавад. Аз номи Авҷиддин набери акои Асад як гов мешавад, болошма 100 сомонӣ, бо мана болошма аз номи писарои Қадриддин Ҳусинбой 100 сомон, аз номи Самидҷон нибири акои Фаёзиддин 100 сомонӣ добавка мешавад. Ҷамъ як гов 300 сомонӣ мешавад. Този палвоно. Палвоно ҳунаратон нишон диҳед, бозӣ кунед, ҳаловат баред, гирид пулош шавад. Аз номи Юсуфҷон акои Баррило сади дига добавка шуд. Ҷамъ як гов 600 сомоние. Авлода калониша чӣ мегӯед? Мана бо сади дига добавка шуд. Ҷамъ як гов 700 сомоние. Бозӣ аку гармӣ ба омадааст. Унам 800 сомоние. Авҷиҷон бед, набидага бо худам 1000 мекунам. Ана Авҷиҷон бо сади дига омад. Ҷамъ 900 сомонӣ. Болоҳои бача ҳамиҷо ба як гов 1000 сомонӣ. Майдон ба касе бошад оша шавад, сари даст мебиёрад як гов 1000 сомонӣ. Ош шавад Афросиёб. Ҳа. Майдон ба як гов 1000 сомонӣ. Алло. Майдон ба як гов 1000 сомонӣ. Ош шавад, ош шавад, ош шавад. Асп аз шаҳри Панҷакент, асп аспи Ҳоҷи Раҳмати Акумо, як гов 1000 сомонӣ. Ош шавад, ҳоҷи бобо муборак шавад. Палвон Мавлон паҳлавон аз деҳаи Фароб. Хуш омадед палвон. Майдон ба ҳозир аз номи Авҷиддин як гов буд, 1000 сомонӣ буд. Асп аспи Ҳоҷи Раҳмат аз шаҳри Панҷакент, палвон Мавлон паҳлавон аз деҳаи Фароб. Ош шавад. Ана хел сари дастозид гирид, ҳалол ош шавад. Хуш омаданд. Сомония Мавлон паҳлавон асп бо аспи Ҳоҷи Раҳмати Акомо ки парофтанд. Номи аз чия ки Мавлон? Тахаллусаш чи аст? Асп бо тахаллуси Қушқор будааст. Ҳамеша Қушқор бошад. Аз номи Ҳоҷи Қурбонмурод аз деҳаи Калхочон 500 сомонӣ мешавад палвоно. Ҳоҷат солимшон 500 сомон бо аз номи Ҳоҷи Қурбонмурод мана майдон ба болош бо аз номи набири акои Ориф бой соҳиб 100 сомон добавка шуд. 200 добавка шуд. Ҷамъ 700 сомонӣ. Мана ҳурмати Ҳоҷи Қурбонмурод ба болош ба 100 дига добавка мешавад аз номи соҳиб ҷашно. Ҷамъ 800 сомонӣ. Мана агар ин бозӣ 5 минути дига набиёд аз номи мухлисо 100 дига добавка мешавад. Майдон ба Исмат паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Иззат паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳа, снайпери Беҳрӯзҷон ките. Ош шавад, парто. Не, не. Эл, эй. Гир такема, натоз, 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 натоз. Биё. Мана ҳозира ҳама дид ки ман Исмат паҳлавон гуфтам, мана додарашон Иззат паҳлавон. Инам ҷони худомо. Солиме ки ҳамин Иззат тараф, мана ҳамин паҳлавони нав ҳамин майдон ба ҳамин рӯз асп бо тахаллуси снайпер як той туҳфа карда мешавад, болош ба 800 сомонӣ. Як той 800 сомонӣ Иззат паҳлавон, ҷони Муродқул паҳлавон, Маҳмадназар паҳлавон, мана имрӯз набери Саъди паҳлавон, додари Исмат паҳлавон. Муборак шавад ҳаматон ба. Асп бо тахаллуси снайпер аспи Беҳрӯзҷон аз деҳаи Урметан. Марҳамат, тамошо кунед, ҳаловат баред. Аспе ки ҳозир Иззат омад, солимаш 800 сомон буд. Мо ҳамин палвони нав ҳозира майдон ба рафта таки замин ба меғалтидаги аз номи писари акои Абдулласт Беҳзод 300 сомонӣ. Майдон ба будагӣ аз номи набери акои Шоди писари Беҳрӯз Муҳаммад Дамир як гӯсфанд будааст. Ошавад. Номат чӣ? Тиллоҷон аз деҳаи Боғча будааст. Ҳамеша тилло бошӣ. Ҳамеша паҳлавони водии Зарафшон Ҷумҳурии Тоҷикистон бошӣ. Омин. Аллоҳу акбар. Асп аспи дадиш будааст, Айропус. Оянда худо кунад ки ту ҳам ба ҳамин хел аспи худо ёлиқ бинад. Ош шава. Солими ма? Аз деҳаи Моғиён 300 сомонӣ шуд. Аз номи писарои Қосим Дониёр 300 сомонӣ. Аз номи писарои бои Мирвоҳид, номи бобои Мирвоҳид Мирҳомид 300 сомонӣ. Ҷамъ 900 сомонӣ касаба ворид шуд. Ин солими оянда мешавад, худо хоҳад. Ин солим 1000 сомонӣ солим. Раҳматҳои калон тағои бобо Или паҳлавон, шумонам худо кунад ки ҳамин рӯзҳои ёлиқ кунад, мо хизмат кунем туятонма. Ки бобо марҳамат назди пулаби. Аспе ки аз номи набераи акои Шоди Беҳрӯзу писараш Муҳаммад Дамир як гӯсфанд буд. Ҳозир мана паҳлавон худшонро муаррифӣ мекунам, мегӯям. Зариф паҳлавон будин аз шаҳри Панҷакент. Ин асп аспи яке аз бародарои ман, аспи Ҳоҷи Оллобердӣ аз деҳаи Камар, паҳлавони саворааш Зариф паҳлавон аз шаҳри Панҷакент. Мана, мана гӯсфанда гиред. Тахаллуси асп чӣ? Ҳарабонгуд будааст. Ҳоҷи Оллобердӣ муборак шавад. Ино дорид, ино бемирвоид кунед. Солиме ки ояама бурда замин ба ғалтад, солим солими калон, даст ба натид. Ки боз замин ба ғалтид аз номи Эли паҳлавон аз деҳаи Моғиён 300 сомонӣ, аз номи писари Қосим Дониён 300 сомонӣ, аз номи писари бобои Мирҳомид, номи бобои Мирҳомид 300 сомонӣ, ҷамъ 900 сомонӣ. Ҳурмати тағои бобо ҳаст, 100 сомон аз номи худам қӯш мекунам, ҷамъ 1000 сомонӣ. Този паҳлавонро такка замин бағалтад. Майдон ба 1000 сомонӣ пул аз номи Эли паҳлавон аз деҳаи Моғиён, аз номи писари Қосим Дониёр 300 сомонӣ, аз номи писари бобои Мирвоҳид, номи бобои Мирҳомид 300 сомонӣ. Барои ҳурматошон 100 сом добавка шуд, ҷамъ 1000 сомонӣ. Тамошо кунед, ҳаловат баред тамошобинони азиз, меҳмонони гиромӣ. Майдон ба Фармон паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. 1000 сомон майдон ба аз номи бобои Мирвоҳид, аз номи Эли Паҳлавон, аз номи писари Дониёр. Ош шавад. Мана Фармон Паҳлавон ҳама медонад, паҳлавони водии Зарафшон. Фармон Паҳлавон 1000 сомона гирифтан. Ош шавад паҳлавон. Марҳамат назди марҳамат. Ки аз номи Эли Паҳлавон, аз номи писари Қосимако, аз номи бобои Мирвоҳид, номи бобои Мирҳомид буд, 1000 сомона Фармон Паҳлавон аз деҳи Киштудак барофтанд. Аз деҳи Кошона, аз деҳи Кошона Фармон Паҳлавон. Асп аспи Убайд будааст, аз колхозчиён Фармон Паҳлавон. Мана ҳозир Зубайдилло бародари мо аз шаҳри Москва телефон кардам ба ҳамаи шумо. 1 соат 58 минут. Ҳайгит бурда поин ба парте. Кани 200 сомонӣ майдон ба. Тозед палвоно. Улуғбек 200 сомонӣ майдон ба. Майдон ба 200 сомонӣ. Майдон ба 200 сомонӣ аз номи Улуғбек. Ҳаракат кунед палвоно. Болди буд замин ба майдон ба 200 сомонӣ. Будагӣ. Эҳтиёт шавед, эҳтиёт шавед. Мана Имом Паҳлавон 200 сомона ҳалол фарохтанд. Раҳмат паҳлавон, марҳамат солиматона гиред. Ҳозира солими мерафта замин ба меғалтидиги аз номи Хурсандмурод, мана ҳамин аспи сафеда болош ба савори ишба 100 сомон аз номи худаш, 100 сомон аз номи ҳамсинфаш не, ҳамсинфои Шароф ино. Хурсандмурод аз номи худаш 100 сомон, 100 сомони дига аз номи бачакои Файзӣ Турсун, 100 сомони дига аз номи Азим, ҷамъ 300 сомонӣ аз номи ҳамсинфои Шароф мешавад. Бози Шарофҷон ина ҳурматҳои худашонро мекунанд. Майдон ба такки рафта замин ба меғалтидиги 300 сомон аз номи Хурсандмурод, аз номи Турсун, аз номи Азим. Бурда майдон ба партед. Ин добавка дорад 300 сомонӣ. Номи Шарофҷон добавка шуд, ҷамъ 500 сомонӣ. Такка замин ба ғалтад. Ҳамсинфои Шарофҷон набошад, ман ҳамсинф мешам ҳозир. Биё. Биё. Мана омад. Омад. Такка замин ба ғалтад, дур ба ғалтад. 500 сомонӣ аз номи ҳамсинфои Шарофҷон бо сардории Хурсандмурод. Хурсандмурод, Турсун, Шароф, океана соҳибаш Ҳилолиддин. Ҷамъ 500 сомонӣ. Ҳозир 600 сомонӣ мешавад. Аз номи Ҷумъаназар сади дига добавка шуд, ҷамъ 600 сомонӣ. Аз номи Дилшод сади дига добавка шуд, ҷамъ 700 сомонӣ. Биё. Аз номи Манучери доктор 100 добавка шуд, ҷамъ 800 сомонӣ. Аз номи ҳамсинфои Шароф бо сардории Хурсандмурод майдон ба 800 сомонӣ. Тозед. 900 сомонӣ. Мана Шарофҷон сади дига добавка гар 1000 сомонӣ. Тозед. Ин ҳоҷи Маҳкамбой 2100 сом шуд. Аз номи Шарифҷон бодабафка шуд 1100 сомонӣ. Кане ҳамсинфо битон. Ман ин аспе ки ҳозир омад аз деҳаи Ёрӣ, асп аспи Муродбекҷон палвони савораш худи Муродбек 200 сомонӣ буд. Ош шавад Муродбек, муборак шавад солим. Мана марҳамат. Муродбек асп бо тахаллуси пойтахт будааст. Асп аспи Муродбекҷон. Хуш омаданд. Майдон ба аз номи ҳамсинфои Шарофиддин 1100 сомонӣ бо сардарии Хурсанд Мурод. Ҷуфт кунам ми? 1200 сомонӣ. Марҳамат. Майдон ба 1200 сомонӣ аз номи ҳамсинфои Шароф. Ино бисёр, манам ҳамсинф ҳамино шудам. Як какара хушрӯ кара ду кас даст бардорад бозӣ бекор кара мешавад. 1200 сомонӣ. Ош шавад. Тозед, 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 тозед. Ай такка берун биромад, такка берун биромад. Бозӣ белак, бозӣ белак. Ҳозир беркор намешавад. Боз бекор, бозӣ бекор, бозӣ бекор, бозӣ бекор, бозӣ бекор. 1200 сомон солим. Бозӣ бекор, бозӣ бекор кара шуд. Натозед. Эй такя расво накунед парто. Бозӣ бекор карда шуд. Мана бозӣ бекор карда шуд. Мошин ба бор кун. Боз бор кун. Мана эй, эй, Динистон. Эй, гӯш кун, гӯш кун. Гӯш кун, гӯш кун. Такке, такке инҷа гифта биё. Такке ҷоғ надорад, калла надорад, чӣ хел ҷо? Амана судиҳо ҳал кунам ҳозир як минут иститон. Такке инҷа биёр, эй, такке биёр. Биёр. Эй, иститон, иститон, эй, эй, иститон, як минут. Эй, эй, Ҷавҳар, эй, Ҷавҳар, худата, эй, худата ҳурмат кун, эй, Ҷавҳар, эй, Ҷавҳар, эй, ма, эй, эй, ма, эй, худ иззати худата дор, ҳурмат кун, Ҷавҳар, илтимос. Эй, ман як гап мезанам. Эй, шуд, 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 шуд. Эй, эй, гӯш кун, такка ҷоғ дорад. Такка ҳурмат, полвонро худ ҳурмат кун, ман қазо нестам. Буча, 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 ба. Фаҳмидӣ? Каттик рафта хонит бакун. Ман туи тарсига одам нестам. Дамрана ки ҷоғ буда, фаҳмидӣ? Ман мебинам ҷоғ буда, намедонам куҷо рафта гуфта гуфтанги. Куҷо каттики ҷоғ нини. Саволто мекунам. Номат ки ҷо? Аси ки? Дади ном дорад ми? Султонака дашти маллат, ном палвон номат чи? Ту палвон. Ҳама дид ҷоға, ман дина ҳоҷи Маҳкамбой гуфтам ки ҷоға така, калит така канда партоид. Ҳамин як аз як така буд ба катик ама ҷо. Канда дина гуфтам ҳамин корро кардам шумо. Эй шумо нағзми? Агу, гӯш кун, така ҳамин ҳар як кор ҳақиқати худша меёбад. Палвони муҳтарам, худотонро эҳтиром кунедон. Ҳамон палвоне ки солиме мепартад, мо ҳавакти гап мезанем, мо ҳавакти маслиҳатмо мекунем. Агар мо бинем, донем ки вай ҳалол бошад, мо албатта солими вай метиҳем. Бош нашавед, илтимос. Кадом палвон ки овода бурда замин ба партетон, солим солими калон. Мана ҳозир солимаи ҳамсинфи Шарофиддину Хурсандмурод ки 1200 сомон буд, мана палвона ҳама дид, ҳама шунид ки ки буд, чӣ буд. Дуюм паҳлавон аз дашти маҳалла будин, ош шавад паҳлавон. Ана ҳамин солиме ки ҳозира калон буд, 1200 сомонӣ аз номи ҳамсинфи Шарофиддин буд. Бо сардории Хурсандмурод. Сардори синф то ҳамин рӯзи Хурсандмурод буд, ман имрӯз сардори синфи ҳамино ман шудам. Зиёфтобу мана хабар тито. Майдон ба ҳозир рафта замин ба мерасад аз номи Бахтӣ, номи бобои Ҳотам, бобои Ҳотама ҳама мешиносад бо тахаллуси Ҳотами Той, як гов, як буз, 200 сомонӣ болош мешавад. Замин ба ғалтад. Солиме ки ҳозир мерад аз номи писари Бахтӣ, номи бобои Ҳотам, бобои Ҳотам тахаллуси Ҳотами Той, Ҳотам компания, як гов, як буз, 200 сомонӣ. Марҳамат. Бобои Ҳотама писарошон ман ҳамин майдон ба ҳамашон нибераҳошон ҳаст. Ман бо ҳамон бобои Ҳотама манам ниберишон. 100 сом дига аз номи худам болои ҳамин ба ҷамъ як гов, як буз, 300 сомонӣ пул. Марҳамат, ман сар кардам. Биёд акаи Шодӣ. Канед, акаи Бахтӣ. Ки шаҳри Панҷакент ворид шуд 200 сомонӣ болои ҳамин ба худ оянда солим худо хоҳад солими ҳамин 4 та 1 такси шаҳри Панҷакент мешавад. Болои солими бобои Ҳотами Тойба 100 сомонӣ дига давом шуд. Аз номи худи номи бобои Ҳотам, Ҳотами Той, як гов, як буз, 500 сомонӣ. Тоя солимишон ба 50 дига аз кошона Соҳроб добавка шуд, ҷамъ 550 сомонӣ. Барои ҳурмати Суҳробҷон 50 дига аз худам, ҷамъ 600 сомонӣ. Хуш омадан Суҳробҷон. Шуд ҷамъ як гов, 700 сомонӣ. Майдонда Исмат паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Як гов, як буз, 700 сомонӣ. Такка замин ба. Ин сухана бинин, ман ҷавҳара ҳам ту биё гуфтам, ин такка кити омад. Ош шавад ҷавҳар паҳлавон, ош шавад, назди мара биё. Майдон ба ҳозир як гов, як буз, 800 сомонӣ ки буд аз номи бобои Ҳотими Той, падари азизу меҳрубони акаи Шодино, акаи Бахтино, мана ҳозир солимаша ҷавҳар паҳлавон паров. Ош шавад. Марҳамат, марҳаба, наздик шав, асп мана. Асп аспи Обиҷон ми? Эй. Ман аспи дӯсте мана чӣ сон намешид туда? Асп аспи Мутаило аз Марғидар будааст. Ҷавҳар паҳлавон аз деҳаи Суҷина. Ош шавад. Ман ҷавҳар паҳлавонро ҷиғ задам ки назди марраба ҳозир шав гуфта, такя гирифта омад. Ош шавад. Шуд. Ҷавҳар. Ҷавҳар. Паҳлавон канишин. Бата чира? Ҷавҳар. Ҷавҳар, фақат бобои коршоно буд кун. Ҷавҳар фаҳмидӣ ми? Рафтем ғалта Далишир аз номи таксиҳои 4 та 1 шаҳри Панҷакент 200 сомонӣ, 200 сомонӣ аз номи Ҳоҷи Фатҳ аз шаҳри Панҷакент добавка мешавад. Ҷамъ 400 сомонӣ. Айда. Бурда замин ба партоед Фарҳодҷон. Майдон ба аз номи таксиҳои 4 та 1 шаҳри Панҷакент 200 сомон, аз номи Ҳоҷи Фатҳ аз шаҳри Панҷакент 200 сомон, ҷамъ 400 сомонӣ. Агар ҷавҳар биёрад наметавонам ҳамин солима аз нав аз номи худаш мемонам. Ма бодоида гуфта монам. Майдон ба ҷавҳар паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Айда! Айда! Тозед! Тозед! Майдон ба аз номи таксиҳои 4 та 1 шаҳри Панҷакент 200 сомон, аз номи Ҳоҷи Фатҳ шаҳри Панҷакент 200 сомон, ҷамъ 400 сомонӣ. Марҳамат. Мана дуои ҳоҷи ту ба кор карост, дидими? Оянда паҳлавони давра ҳамин худо хоҳад иншоаллоҳ. Як омин кунед то мухлисои азиз ҳамин паҳлавон бо Аллоҳу акбар. Молодец. Молодец. Ҳамин чӣ ход гирет кара истимата бо пага асбомаи сор нашуда намонӣ. Майдон ба аз номи таксиҳои 4-1 шаҳри Панҷакент 200 сомон, аз номи Ҳоҷи Фатҳи 200 сомон, ҷамъ 400 сомонӣ. Ҳозир касаба аз номи Азам деҳи Шурча, аз номи Азам деҳи Шурча 300 сомонӣ, аз номи Фирӯз 100 сомонӣ, аз номи Раҳматҷон шаҳри Панҷакент 100 сомонӣ, ҷамъ 500 сомонӣ бо сардории тағои Бовои Мирвоҳид ворид шуд. Раҳматои калон. Ҳозир баъди ҳамин солим мемонем иншоаллоҳ. Майдон ба 200 сомонӣ аз номи кормандони ронандаҳои такси 4-1, 200 сомон аз номи Ҳоҷи Фатҳӣ, ҷамъ 400 сомонӣ. Гулназар сомонӣ аз номи таксистои ронандаҳои таксисти 4-1, 200 сомон, 200 сомон аз номи Ҳоҷи Фатҳӣ, ҷамъ 400 сомон. Э, асп эҳтиёт кун, асп асп хизон идай. Э, бародаро. 400 сомонӣ майдон ба тозе. Тозе, такка берун ба. Буз берун ба. Майдон ба 400 сомонӣ тозе палвоно. Майдон ба 400 сомонӣ тозе. Такка боло ба замин ба нафаромадааст. Тозе. Такка ака берун ба. Тозе. Ана ку бози қизиқ шуди. Касе ки ҳамин солиме мебарорад, такси 4-1 сор шавад дига 10 сразу 10% скидка мешавад оянда ба. Тозе, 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 тозе. Тозе 400 сомонӣ майдон ба. Тозе. Пули ҳоҷи бобо, пули ба барака. Тозе. 400 сомонӣ майдон ба. Майдон ба аз номи таксистои ронандаҳои 4-1 200 сомон, аз номи мана болош ба аз номи бачаҳои ори сади дига добавка шуд, ҷамъ 500 сомонӣ. Номераш бин. Эй Гулназар, Сарафпати Алишер, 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 Алишер. Майдон ба 500 сомонӣ аз номи таксистои шаҳри Панҷакент 4-1. Майдон ба Афросиё паҳлавон ҳунарнамоӣ паҳлавон Сараф паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Асп аз деҳаи Абдусамад қишлоқи шаҳри Панҷакент. Асп аспи Эркин паҳлавон. Парто, парто. Малаш, биё. Аспа дор шудӣ. Мане таке ки 300 сомонӣ буд. Таке ки 300 сомонӣ буд. Писари Маҳмадназар паҳлавон, ҷони Муродқул паҳлавон, Сараф ҷони худамо Додарзоди Муродқул паҳлавон, набири Саъди паҳлавон 300 сомонӣ. Асп аз деҳаи Абдусамад қишлоқи ҷамоати Сарасп, асп аспи Эркин ако. Муборак шавад ако Эркин. Солиме ки ҳозир буд ҳамин солима барои ҳурмати мардуми Абдусамад 500 сомонӣ карда мешавад. 500 сомонӣ сараф паҳлавон бо аспи акои Эркин пирофтан ош шавад. Раҳмат, муборак шавад. Эй, паҳлавон инҷо ҷамъ шуд. Эй! Ҷамъ шуд онҷо. Афросиёб. Ҳама ҷамъ шуд, солим охир мекунем. Эй! Солим охир? Ҳама паҳлавон биёд инҷо. Ҳозир охир мекунем. Паҳлавон ҳама ҷамъ шуд, охир мешавад. Болаш мемонам ҳозир. Боз медонам чикор кунам. Паҳлавон ҷамъ шуд, охир мешавад. Биё ҳама пулаша. Мошин кунем, мошин. О, бамбой рафтиш ту. Паҳлавон ҳама ҳама ҷамъ шавад, солими калом мешавад, охири. Мозам ҷамъ. Раҳмат шумо, бисёр зуд мекунам. Я мошин бо ман мон шуд, паки ҳамҷо бигирем мо худамон. Паҳлавон бед, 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 бед. Ҷаъфар паҳлавон. Ҳама ҷамъ шавад, ҳозир охири мешавад ҳаминҷо ба як солими калом мешавад инҷо. Нест дига? Нест, нест. Я 500 шумо, 1000 Беҳрӯзҷон. Я мемонем ҷо, инҷост. Я ҳама охири дӯзи эълон кардем, тамом. Тако даред. Болош мемонем ҳозир. Намемонам, эълон кардам, гапам якта мешавад. Че дигар гап бисёр? Не, ҳамин боло монатон пул доред, мана охир 10000 монтон. О, молодец. Биё. Мошина мо ман монед. Э, дуя монем ҳозир. А, хонед мана, хон ман. Бародарон, ҳозир солими охирӣ мешавад аз номи Аъзам аз деҳаи Шӯрча 300 сомонӣ, аз номи Фирӯз 100 сомонӣ, аз номи Раҳматҷон аз шаҳри Панҷакент 100 сомонӣ, 500 сомонӣ. Болои ҳамин ба мешавад аз номи Аврор аз деҳаи Ёрияк соҳибкори пешқадам писари акои Арори автобусчӣ мегӯн Аврорҷон 200 сомонӣ добавка мешавад, ҷамъ 700 сомонӣ. Болош ба мана бо ҳоҷибобо бо солиме ки эълон мекунанд, ҷамъбасти кори имрӯза ҳамин мешавад. Худо хоҳад як солими калон. Тайёритонро бинед. 1000 сомон аз номи Беҳрӯзҷон аз деҳаи Урмитан қош мешавад, 500 сомон аз номи Фарҳодҷон аз ноҳияи Шаҳристон, мана 500 сомони дигаш аз номи Аъзамҷон аз деҳаи Шӯрча 300 сомонаш, аз номи Фирӯз 100 сомон, аз номи Раҳматҷон шаҳри Панҷакент 100 сомон, аз номи Аврор яке аз соҳибкори пешқадими деҳаи Ёрӣ 200 сомони дигар. Ҷамъ 2000 сомонӣ мешавад. Мана солима мебаред, ҳалол аз дасти ҳоҷибобо пул мегиред. Ман ин солими охирӣ мешавад бародарон. Ҳозир солими ки мана бо сардории тағои бои Мурвоҳид шудааст, аз номи Аъзамҷон Шашшӯрча 300 сомон, аз номи Фирӯз 100 сомон, аз номи Раҳматҷон шаҳри Панҷакент 100 сомон бо сардории тағои бои Мурвоҳид. Болош ба аз номи як соҳибкори деҳаи Ёрӣ Аврорҷон 200 сомонӣ, аз номи Беҳрӯзҷон аз деҳаи Урмитан 1000 сомонӣ, аз номи Фарҳодҷон ноҳияи Шаҳристон 500 сомонӣ. Ҷамъ 2000 сомонӣ. Ҳозира солими майдон ба будагӣ аз номи таксистои номери 1 шаҳри Панҷакент, аз номи Ҳоҷи Фатҳи болош ба 200 сум, аз номи Йигитои Ёрӣ 100 сум, ҷамъ 600 сомонӣ майдон ба бозӣ шудааст. Ҳозира аспе ки сарафовар ҳаст аз деҳаи Абдусамад қишлоқи ҷамоати Сарасп акаи Эркина аспашон як бародари мо паҳлавон ҷани худам Сараф паҳлавон, додарзоди Муродқул паҳлавон, писари Маҳмадназар паҳлавон. Бозигин бо 200 сомони дига аз номи духтурои дандон хуш мешавад, ҷамъ 2200 сомонӣ мешавад. Марҳамат, бетон касе ки дилаш дар ормон намонад, дилаш биёд. Фато, фато. Фато ҳамонҷо шуда бача. Аз бафақул будӣ? Рӯз худат ки буд? Аз бафақул будӣ? Аз ки аз бафақул будам? Мана аз Ароқум паҳлавон, Рӯзиқум паҳлавон. Ҳоҷи Олимҷон додош зур шуда, ки Рӯзиқум мо дар кор нест. Ҳоҷи мо ҷиби шумо. Ҳоҷи мо истифода ҷиби. Ҷиби. Ҳоҷи. Ҳоҷи. Аспе ки Фармон паҳлавон 1000 сомонӣ оваранд, аспи Ҳоҷи Саъдӣ будааст аз деҳаи Ғусар. Майдон ба аз номи таксистои шаҳри Панҷакент 4-1 ва аз номи Ҳоҷи Фатҳӣ майдон ба 600 сомонӣ. Марҳамат. Солими охирӣ мешавад аз номи Аврор як соҳибкори пешқадами деҳаи Ёри 200 сомон, аз номи бародарони акаи Беумрвоҳид аз номи Азамҷон аз деҳи Шӯрча 300 сомон, аз номи Фирӯз 100 сомон, аз номи Раҳматҷон аз шаҳри Панҷакент 100 сомон, ҷамъ 500 сомон. Болошба 1000 сомон аз номи Беҳрӯзҷон аз деҳи Урмитан мешавад. Болои бо ҳамин солимова 500 дига аз номи Фарҳодҷон аз ноҳияи Шаҳристон деҳи Қайирма. Хуш омадед меҳмон. Такта ҳа, ҳоли замин ба нағалтидааст. Ҳоли нағалтидааст. Не, не, не. Не, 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 не. Не, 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 не. Эй! Эй! Кини қаба? Чор. Эй, эй, илтимос, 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 илтимос. Кани парофтага дастотонро бардортон, илтимос. Эй, ҳама дастшо поин кунад, илтимос, илтимос. Эй, ма такя набаре, ма. Такя гире. Эй, такя гир. Эй, бесо, мақсад, такя гир. Эй, бозор вайрон накунем, ахирашми, илтимос. Ҷиба, душа, ҳама душа, такя бер инҷа. 500 сом будми? Аз номи ҳама паҳлавонҳо қӯшма 2000 сом, такя ҷиба. Такя бер инҷа. Эшон ту ист инҷа. Такя биё. Такя бер инҷа, такя ҷиба. Ҳозир мана гӯш кунед, 2000 сом ҷамъ шудагӣ буд. Ҳозир толими ҷанҷолӣ шуд, ҷанҷоли не, ҳама даст бардошт. 2000 сом 500 аз номи тамоми паҳлавонҳо. Мана акои монанд эълон карданд. Беҳрӯҷон 1000 сом, меҳмонҳо 2000 сом мешавад. Аммо мошин гузунда оварда мегӯяд, такя кани така? Така, са қафо гидо? Қафо, қафо, қафо. Қафо. Ҳама баробар. Қафо, кани пул 500. Эшум, эшум. Қафо така гидо. О, я шумо додед ку? Молодец. Як такя бер, такя кани? Қафо така гидо. Пулуно ҷамъ шавед, э, меҳоҷи. Қафо така гидо, илтимос, як дақиқа бароятон. Қафотан. Ой, хуш бошад қафара. Қафара, як 2 метр қафара метавонӣ. Эшон ту исто. Сал қафадан, о. Гамни, сафарда қафадан o'tang, iltimos. Taka биё. Бобо ҷамъ шавед. Ман, э чай. Қафо тағлитон. Қафо, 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 1 метр қафо такя эълон мекунем. 1 метр қафо. 1 метр қафо, ҳолам, ҳолам, ҳолам. Не, истед, қафо равитон, қафо, қафо. Илтимос, қафода ҳам мегирам, омин мекунам ҳозир бе така. Дарас. Така нафар дорем. Бутун ҳоҷи, пуло бутун ки худтон метед, ё шумо худтон метам. Қафо таравед. Эълон ҳама гӯш кардан, рӯзи 27-ма, рӯзи 4-ма, рӯзи 5-ум, 12-ум. Мана Ҳоҷи Раҳим ҳамаҷо худашон. 5-ум ини ако Файзи ман инҷо, баъд 27-ум ини ноябр ини Абу. Хоб. 8-ум ини Ҳоҷи Маҳкамбай, ҳама фаҳмидам. Аз номи тамоми полвоно, мухлисо, тамоми мардуми ёрим раҳмати калон, бисёр одоби нақш шуд. Судья ба Ҳоҷи Маҳкамбай раҳмати калон, бисёр судьяги хушрӯ карданд, бозӣ бозӣ аввал аст. Мана меҳмоно аз ноҳияи Айни бо сардори Беҳрӯзҷон раҳматҳои калон, полвоно, мана Офросиёб паҳлавон, Ҷафар паҳлавон, Исмат паҳлавон, Мавлон паҳлавон, Имон паҳлавон. Аз ҳамашон Иззат будем рӯзнеки. Иззат паҳлавон. Ҳама эҳтиром карду ҳаматон раҳмати калон. Барои ҳамин солим мешавад охирӣ, ам мошин гузунда мебарад, 2500 сом пул қабул карда мегирӣ. Э, кай дарас, дарас. Чоп. 2500 сомон пул. Ам мошин гузунда мебарӣ. Исмат мебарад, ман мебараш корва. Ака ҷавон чиқар. Мана ака Асад раҳмати калон. Бисёр пешкаши хушрӯ шуд. Худо кунад ки Тоҷикистон ба сардори ҷаноби ҳар рафторгӯӣ бошад, кинёмонӣ бошад. Раиси шаҳри Панҷакӣ ба раҳмати калон дастгирӣ карданд. Мошин гуфтем. Як хато гапоям хароф. Ёра хароф. Бо бояд ну бояд 150 сомон дига болиш ба. Яъне 2500 сомон пул. Аз мо номо бояд бо 150 сом болиш бо. Аз номи нафтаги биса кани пул гапи холи. Пул дардуман дия. Э, рафтан ҳайга? Ҳайга? Кани така, така, не. Не, не, не. Чамин? Дай биё. Гӯш кунед. Шуд, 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 эй мардум, эй. Хоб, исми аспи ки? Аспи Абуқассоб аз деҳи Колхочон, соли Исмат паҳлавон. Хоб, барои ки охири буд ҷавоби ман хай мардум, мардуми ёру раҳмати калон. 10 дақиқа солим меарзанд. Гарчанде ки берун буд, ман ёру наршин карим нестам. Ҳамин якта ман рӯ ҳав дорам. Ош шавад. Иқадар мардуми ёри меҳмон қабул кардан, якта эҳтиром кардан, ҳурмат кардан, ба хотири мардуми ёри ош шавад. 2500 сом пул, Исмат паҳлавон. Еврош нағалтад. Омадаготон раҳмати калон, ҳоҷи Маҳмудов хуш омадед мардумтонам. Меҳмонои гиромӣ ҳаматон хуш омадитон, чӣ камбудӣ шуда бошад. Тини мо хадамотон нури дида тоҷи сар. Хуш омадитон. Бо Худо Худованда маҳлуб бинем. Мана ин паҳлавоне ки охирон овард аспа ном Фирдавс писари бобои Мирзобой нибери Муродқули механик. Мана Фирдавс паҳлавон пароф. Мана ин охири асп аспи акои Асад. Мана солимое ки мана ҳозир охири буд аз номи аптеки Мадад буд 200 сомонӣ, аз номи бобои номи бобои Очилди 150 сомон, аз номи Аврорҷон соҳибкор 200 сомон, аз номи Беҳрӯзҷон аз деҳаи Урмитан 1000 сомонӣ, аз номи меҳмон Фарвоҷон аз деҳаи Қайирма ноҳияи Шаҳристон 500 сомонӣ. Исмат паҳлавон бо аспи акаи Абду парофтанд. Ош шава. Хуш омадитон ҳаматон. Хадамотон нури дида тоҷи сар. Марҳамат хона ба як пиёла чой дӯстони азиз. Марҳамат. Оҷи дурӯғ гуфтен, билет дорам ҳозир мебурам Самарқанд, дурӯғ гуфтен. Чой пой нест.